Роза Латипова сокини 72 солаи шаҳри Хуҷанд ғолиби аксияи интиқоли бобарор гардид. Аксияи мазкур соли 2019 дар байни мизоҷонӣ ҷамъияти саҳомии кушодаи Орион Бонк эълон гардида буд. Дар асоси аксияи мазкур дар филиали Орион Бонк дар шаҳри Хуҷанд ба ғолиби даври ниҳоии озмон 50 000 сомонӣ тақдим гардид. Ин даври ниҳоии аксияи соли 2019 буда дар маҷмӯъ ба 3 нафар аз миқёси кишвар 150 000 сомонӣ пешбинӣ шудааст. Улуғбек Ҳасанов, муовини шӯъбаи назорати бонкӣ дар шӯъбаи минтақавии Бонки Миллии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ташкил кардани ин гуна иқдомро барои баланд гаштани эътимоди аҳолӣ ба низоми бонкӣ ва баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ муҳим арзёбӣ намуд. Дар бонкҳо ҷорӣ намудани иқдомҳо аз ҷумла дар самти интиқоли пулӣ боиси ҷалби бештари аҳолии мамлакат ба истифода бурдан аз хизматрасониҳои низом бонкӣ боис гардида, ҳамзамон додани мукофотпулӣ ба нафароне ки бурд намуданд боиси беҳтару хубтар намудани вазъи молиявӣ ва шароити зиндагии онҳо мегардад. Роза Латипова яке аз мизоҷони домии ҷамъияти саҳомии кушодаи Орион Бонк мебошад. Аз Федератсияи Русия дар ҳар моҳ як маротиба ба номи ӯ ба миқдори 9000 рубл маблағ интиқол мешуд. Ӯ эҳсоси худро аз ғолибият баён кард. В этом Орион банке я уже получаю где-то 5 лет, даже больше. Очень хороший этот банк, Орион банк. Такие люди здесь хорошие, приветливые. Они это самое приветствуют, все хорошо. дар вилояти Суғд 11 филиали ҷамъияти саҳомии кушодаи Орион Бонк ва 89 адад марказҳои хизматрасонӣ амал мекунад. Танҳо дар соли 2019 марказҳои хизматрасонии филиалҳои бонк дар вилояти Суғд 34 адад зиёд гардид. бо баробари баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонӣ шумории мизоҷонӣ зиёд шуда барои расидан ба ҳадафҳои пешгирифта устувор қадам мениҳанд. озмуни интиқоли бобарор дар соли 2019 мизоҷони фаъолро муайян намуда дар маҷмӯъ ҳар моҳ 20 000 сомонӣ тӯҳфаи пулӣ муқаррар шуда буд. мизоҷони филиали Орион Бонк дар шаҳри Хуҷанд низ дар давоми сол ғолиби аксия гардидаанд. беҳад хурсандем ки аз 11 филиал ҳамин муштари мо ҳамин иқдом гаштам. дар соли 2019 мо зиёда аз 280 000 сомонӣ ҳар моҳи 1000 сомонӣ ба 20 кас гузарондем ки аз филиали мо зиёда 10 кас ҷоми ҳамин 1000 сомонӣ гирифтам. инчунин ман дар охири ҷанбасти соли 2019 иқдоми пули 150 000 сомонӣ ки призи асосӣ буд, аз ин 50 000 сомонӣ муштари мо гирифтем. аксияи интиқоли бобарор дар байни мизоҷони ҷамъияти саҳомии кушодаи Орион Бонк масъула роҳандозӣ гардида дар соли 2020 низ имкониятҳои васеъ барои мизоҷон аз ҷониби бонки мазкур пешниҳод карда мешавад. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Айёбов барои барномаи иттилоотии хабар.